салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. имрӯза навори мо сар мешавад аз берун. хеле ки мебинед ба мо ҳаво бениҳоят нағз офтобӣ. имрӯз 27 марти 2021. хостем ҳамроҳи кӯдако берун бароем барои чағ задан. кӯдако хостанд магазин равем. ҳамроҳи кӯдако ба магазин рафтозем. то охир бо мо бошед дӯстон. хеле ки анемин видеоро мебинед дӯстон, кӯдакои ман хайр кардасиянд. ин бабул бошад анемин ҳолатро мекунад. дар комментария нависен ки ҳамин хайри мо қабул аст ё не дӯстон. мо дар хона омадем барои кӯдако ҳамин плашчаҳоро гирифтам. уже мо ба ҳаво бениҳоят нағз. остиндор уже гарм мешад. барои ҳамон хостам без остин плашчаҳо харам. дар инҷо барои ҳарду кӯдаком шапка харидам. шапкаҳои ғафс бисёр доранд, лек баҳоринаҳошон безеб шудагӣ буд. барои худам якдона шарф гирифтам. кӯдако барои худошон ширинӣ гирифтанд дар ин пакет. малако гирифтам барои қатиқ хобонидан. дар инҷо чой, чупа-чупс, қанд, шоколад, ҳаминҳоро гирифтем. хеле ки дар берин диден дӯстон, кӯдакои ман чӣ неметонистагиҳо мо ҳар дафъа ки кӯча баромадем пеш магазин ба ҳамон бабуле меистад. чанд пуле ки тонистем хайр мекунем. намедонам он хайри мо қабул аст не. мо ба розигии аллоҳ мекунем. лек метарсам ки гуноҳ набошад, чунки вай бабуле зинаки кресро мекунанд. касе медонад ҳатман дар зери комментария нависен дӯстон. фикрҳои шумо барои ман муҳим аст. ва хостам барои ужин лағмон тайёр намоям. пиёз андохтам дар инҷо. камтар зард шудан кун гӯштро майда реза кардам андохтам. накун помидор андохтам. томат андохтам. сабзи картошка меандозам. камтар намак меандозам дӯстон. об меандозам. нахоҳид андохтам. аз магазин анемихе лағмани тайёр харида будам.
در اینجا آب رو جوشاندم، کمتر نمک انداختم. انا لغمانی ما هم تیار شد دوستان و ما اشتهای صاف. رحمت که تا آخر ویدیو با ما بودید دوستان. واقع در امان الله باشین. خداوند یار و مددگارتان تا ویدیوهای آینده.